Тоҷикӣ гӯш кун. Аз тоҷикистонӣ гӯш кун. Форсизабонӣ ҳатман гӯш кун. Як мақола ҳаст оиди бузургони мардуми форсу тоҷик аст. Мо як оиди бузургони худ видео нашр мекунем. Як-ду рӯз пеш оиди Ибни Сино Алхоразмӣ як ҳарф задем ва дирӯз бошад як мақола баромадааст дар CNN. CNN касе намедонад, ин як корхонаи бузурги ахбори оммавӣ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳаст, ки зиёда аз танҳо дар Амрико 150 миллион хонанда дорад ва оиди ҷаҳонгирем дар Аврупо, Осиё, Уқёнус ҳама ҷода корхонаи худашон дорад. Хеле компанияи бузург аст. Ана бибинед чӣ менависад. In the world of science and medicine, the name of the Uzbek scholar Avicenna shines like a huge star. Майра хондум, рости гап каме хандам гирифт. Гуфтам ки аз куҷо ё гирифтан, чӣ хондан? Давом шав гӯш кунед, аз куҷо ё ёфтан. Рости гап ман ба ин гуна мақолаҳо умуман аҳамият намедонам, барое ки ҳазор якча хондагӣ ҳастам, туда аз чӣ ҷониби ӯзбекҳо, чӣ ҷониби тоҷикҳо, чӣ ҷониби русҳо, дигар давлатҳо. Лекин бардор шумо бояд якча фаҳмед ки CNN и дигар дараҷае. CNN и дараҷаи хеле баландае. CNN метавонад ки фикри ақидаи одамҳо, ҳазорон миллионҳо одамҳоя иваз кунад. Фаҳмидед? Барои ҳамин барои мо муҳим аст ки бар зидди ин гуна мақолаҳо бороем. Пас мақолаи ҳамаша хондам ва бибинед чӣ ёфтам. Ин айҷа нависага content by. Ин айҷа content by яъне ки сохтагӣ аст, ки пешниҳод кардагӣ аст ҳамин мақоларо. Мефаҳмед бародарон? Хуса ина миё ки пешниҳод кардагӣ ҳозир медурем мебинем ки пешниҳод кардагӣ. Бибинед ки пешниҳод кардагӣ. Маркази рушди исломӣ, сивилизатсияи Ӯзбекистон ва дигар гуна чизҳо, яъне яке аз вазоратҳошон ки ҳамин гуна мақоларо ба CNN пешниҳод кардагианд. Пас вебсайташонда бо забони ӯзбекӣ, русӣ, англисӣ ҳаст. Бибинед, дуромадам хондам оиди чӣ навистестанд. Вебсайтшон навистагианд ки яке аз пештарин корхонаҳои ахбораи оммавии CNN мақолаи наш як серия, яъне якчанд мақола пешниҳод кардагиаст оиди бузургони миллати узбак. Дар мақола қайд кардагиаст ин гуна одамҳо: Аҳмади Фарғонӣ, Муҳаммади Хоразмӣ, Абурайҳони Берунӣ, Ибни Сино принадлежат узбекской нации, яъне аз ҷониби миллати узбаконанд. Мефаҳмед? Қайд кардестанд ки аз ҷониби миллати ҳамсояи мо ҳастанд. Пас гуфтам, суол додам барои худ. Масалан, бародарони тоҷик ки мо мегӯянд ки ҳама мо мусалмон ҳастем, ҳама мо одам бояд ҳастем, мо бояд якдигарро ҳурмат кунем, дӯст кунем ва дӯстӣ кунем ва ғайра. Пас ман гуфтам, чаро дар ҳамин мақола наменависанд ки масалан бузургони Осиёи миёна ё ки бузургони намедонам форсу турк бугӯем ё ки намедонам яки дӯстӣ шавад. Фаҳмидед? Нагӯянд ки аз они мост, чунки 100% иштибоҳи бузургест. Фаҳмидед? Гуфтам, чаро намегӯянд ки бузургони Central Asian, Осиёи марказӣ. Лекин не, ё қайд кардестанд ки принадлежат узбекской нации. Мефаҳмед? Пас не гуфтам, ман рӯзӣ нестам гуфтам ба ин вебсайт, ба ин статья, ба ин мақола. Ана дуромадам дар инҷа help center дорад CNN. Ҳамин аксро роӣ кардам, гуфтам ки не, оно турку узбек нестанд, ё тоҷик ҳастанд. Шумо иштибоҳ кардед. Пеш аз нашр кардан ин гуна мақолаҳоя як бор хонед оиди ҳамин гуна одамо, пас нашр кунед. Гуфтам, фаҳмидед бардоро? Ин як муҳофизати миллати худ, муҳофизати забони худ, муҳофизати таърихи худ аст ва ба фикри ман ки ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мегӯм, қайд мекунам, чӣ миллате бошад фарқ надорад. Узбек аст, тоҷик аст, қирғиз аст, қазоқ аст, афғон аст, тоҷикистонӣ бошад, чунки мо шаҳрванди як давлат ҳастем, мо бояд ҳаққиро ҳифз кунем. Мефаҳмед? Ҳақ, дурустиро. Мефаҳмед бардорам? Мо ки мусулмон худро номгӯй кунем, бояд ки ҷонибдорӣ ҳаққӣ бошем, бародар. Фаҳмидед? Бародари мо ки иштибоҳ кунад, мо бояд иштибоҳи вайро бояд ислоҳ кунем.
мо оиди ҷанг чиз даъват намекунем, мо дар кор нест и гап куру, мо дӯстиро мехоҳем. лекин агар ки ҳамсояи мо, дӯсти мо ин гуна мақолаҳоро пешниҳод кунад, мефаҳмед, CNN аз номи худаш навистагӣ нест. CNN қайд кардагӣ аст ки пешниҳод кардагӣ аст. ҳамсояи мо ин гуна мақолаҳоя пешниҳод кунад, мо чӣ бояд хапу дам шинем бародарон? шарм намедорем ҳамин касе ки мегӯяд ки мо мусалмон ҳастем, бародар ҳастем, мо бояд хап кунем. мо ки тоҷико оиди таърихи худ ҳарф мезанем, мо ки тоҷико оиди фарҳанги худ ҳарф мезанем, шумо як ҷотон месӯза. Ман намедонам чаро шумо як ҷотон месӯза. Шумо бояд ки наоборот, бародар, урфу одати худро бояд ҳифз кунед. мефаҳмед бародарон? Масалан чеченцоя бибинед, як урфу одатоншо поймол кунед, чанд қадр асабонӣ мешаванд. мефаҳмед? ҳамин бародарони ҳамсояи мо як бор гӯяд ки Тимури Ланг тоҷик буд ё ки форс буд, бибинед чӣ гуна ҷавоб метиҳад. як бор бигӯяд ки Улуғбек тоҷик буд, гӯед, бибинед чӣ ҷавоб метиҳанд туна. бародаро, шумо ягон мардитон ҳастай, ягон одамитон, мусалмонитон ҳастай. мусалмонӣ ҳифзи ватани худ, на танҳо ҷангидан. оё ҳифзи забони худ аст, ҳифзи миллати худ аст, мефаҳмед, ҳифзи таърихи худ аст. ин ҳамин аст мусалмонӣ, бародаро. ман намедонам ин мусалмонаи имрӯза чӣ гуна ҳастанд, оиди мусалмонӣ ҳарф мезананд. мо мусалмон гуфтем ки ҳамин мисли шумоҳон. имрӯз 93% тоҷикистон кӯҳзор аст ки на ягон чи шиноданам намешавад. вақте ки дар он ҷо кӯҳзор аст, зиндагӣ қин аст. ягон давлати дунё ки кӯҳзор дошта боша, обод мисли Париж, мисли Қатар буриншидагӣ нест. дар Тоҷикистон нафти дигар чиз нест ки мо ранги Қатар бурем бой ба давлат бошем. ана ҳамсоямо бошад дар заминҳое ки тоҷикнишин буд ҳаст, лекин аз они мо буд. онҷода газ ҳаст, тилло ҳаст, заминҳои ҳамвор ҳаст. мефаҳмед? як бор харитая кушоед, бибинед чӣ гуна маҳсулоту дар онҷо мебуроранд. бародаро, бо мегӯ, мо бар зидди ягон давлат ҳам нестем, бар зидди ягон одам нестем. мо ба дӯстӣ даъват мекунем. лекин ин гуна намешавад ки дӯсти мо ин гуна корҳоро пеш мебарад. фаҳмидед? инҷо як олимони американсо ҳастанд ки оиди ибни Сино, оиди Алхоразмӣ ҳарф мезананд. биё як гӯш бидиҳем. There's another Persian, his name is Ibn Sina. Ibn Sina says to us that I read Aristotle. A Muslim Persian in the Arab Empire decides to start focusing heavily on Hindu mathematics. ин марди амрикоӣ оиди Ибни Сино, оиди Алхоразмӣ ҳарф мезанад, мегӯяд ки Persian мегӯяд, фаҳмидед, форс мегӯяд. лекин ҳамсояи мо бар зиддиш мебуранд, мегӯянд ки не, ӯ форс набуд. як та олимаш буромада наметуна ҳамсӯҳбат биша, баҳз да буранд ҳамин олимои ҳамиё ку якташ як саволи тоҷик да ҷавоб дода наметуна. جان و قربان تو ای میهنی خونین کفنم، بودی بیت الشرفم گشته بیت الحزنم. دشمنت چار طرف اجنبی و خانگیاند، تنی تنها و چی نیرو صفی اعدا شکنم. دوست دشمن نسق و دشمن تو دوست نماست، راست گویم بپرانند زی چشم و دهنم. گوش کنید. تاجیکم در وطن خویش چرا متهم است، یا خطا رفته به تاجیک تولد شدنم.